Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали мошини фурӯшӣ. Дуромадан баробари тайлайка мезанем. Касоне ки дар канали мо меҳмонем, подписатсия кунем ва зангулаи канала давсе монем, то ки амарӯза видеои мо баъри шумо пешкаш гардад. Бародарҷонони азиз, такрорам сабаби бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонем, подписатсия кардагӣ нестем. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунем, лайка бизанем. خب دوستان عزیز، نوار امروزه را شروع میکنیم. ماشین اولین ما Opel Astra N میباشد. سالش 2004، موتور 1.6، سوزشوارش بنزین، عموما گاز دیگه نیست. коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین این حال در خوجان. نرخش 49000 сомон гуфташа. марҳамат каси мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дора. састани мошинча хуба, ягон дард надора. мотор ходовой 4 диска, баллонш нав, задагӣ пӯсидагӣ надора. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100% ягон дард надора. салон кожа, электропакет 4 дар, магнитофон кор мекунад. аминавакит аккумулятори навоштадагӣ бидай. 5 моҳи дига ҳуҷҷати солона дора. марҳамат каси мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шавед. یک بارگاه سلام علیکم برادر عزیز، подписчикои муҳтарам. бахшиш ки як дақиқа вақтона мегирем. оиди бозие ки рӯзи 18 ноябр ровна 2 рӯз пас финал шай, камтарак маълумотонтон. бародари азиз, дари бозӣ 3 мошин мешавад. 67 конверти пли. нархи билет 350 рубл. общий билетош 2500 дона. айда дона як дона падака 3 билет 1000 рубл мешавад. главни шоҳҷоизаи бозимон анами сечка мешавад. бисёриҳо дар комментария сечка мехостанд, мақсад хоҳиш мекарданд, менавиштанд. инам арамат сечкаи ҳодиса бародари азиз, объёми 2, ҳуҷҷатош қатӣ, баллонои нав, дискои рамашка, краскаш без сарапина. зади биё қабул кун мошинчаро бародари азиз. кузуфаш ҳодисаи элегансаи бародари азиз. ва дим шоҳҷоиза боз сечка мешавад. классикаи иш ди электропакета, мақсад дискои рамашка, баллонои нав, 7015, тонировка, ҳуҷҷат, инжектор 2006. хулас анами се шоҳҷоиза мешавад. 3 билет 1000 рубл, количество билет бо мегумтон 2500 дона. шанси бурд бародари азиз зиёд. марҳамат бахти хитона бисанҷем. боло дар WhatsApp Сбербанка меном, поёнда Душанбе Сити. Сбербанк бародари азиз ба номи Муҳаммад Неъматович. сумтона партоин, сохранить чекнед дар WhatsApp 5169 болои навордай партоин. шумо дар муддати 10 дақиқа соҳиби билет мешавед. дар панои алло бошен. охир-охирда старти бозия дарун берун ҳамаи ҷоша тамошо кунед. маъқултон шид, баъд билет бигиред. 100% бозӣ честне бародари азиз. ба пули тоҷикӣ 60 сомон мешавад ки пули 2 та шаурма мешавад. дар насиби тақдиртон бошад, нахе шоҳҷоизора соҳиб мегардед. خب دوستان عزیز، ماشین نوبتی ما Opel Astra F در کوزوفی خچبک، سالش 1997، موتور 1.6، سوزشوارش بنزین و گاز، коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین این حال در شهر دوشنبه یعنی در پایتخت. نرخش 46000 сомон гуфташа. марҳамат каси мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дора. састани мошин хуба, ягон дард надора. краска талабам нест. мотор ходовой 4, баллонш нав, задагӣ пӯсидагӣ надора. чашкҳошам варид кардагӣ нест. соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дард надора. дастрошна фурӯхта мешавад. марҳамат каси мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дора. خب دوستان عزیز، ماشین نوبتی ما Opel Astra F در کوزوفی سیدان، سالش 1998، موتور 1.6، سوزشوارش بنزین، عموما گاز دیگه نیست. коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین این حال در استراوشان در ولایت سوخت. نرخش 55000 сомон гуфташа. марҳамат каси мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дора. састани мошин хуба, ягон дард надора. мотор ходовой 4, баллонш нав, задагӣ пӯсидагӣ надора. чашкҳошам варид кардагӣ нест. соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дард надора. краска талабам нест. дастрошна фурӯхта мешавад. 6 моҳ ҳуҷҷати солона дора. 5 моҳи дига тонировка дора. марҳамат каси мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шавед. خب دوستان عزیز، ماشین نوبتی ما Opel Astra F در کوزوفی کاروان، سالش 1998، موتور 1.6، سوزشوارش بنزین و گاز، коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین این حال در شهر دوشنبه یعنی در پایتخت.
нархша 45000 сомон гуфтеса. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занем бо муомила дора. састани мошин хуба ягон дар надора. мотор ходовой 4 диска балонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. краска талабам неста. чашкошам варид каягӣ неста. кондитсионер кор мекуна. 6 моҳи дига ҳуҷҷати солона дорад. 5 моҳи дига танировка. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шудем. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо советский ВАЗ-2110 солаш 2000 мотор 1.6 сӯзишвориш бензин, умуман газайдагӣ неста. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар ваҳдат. нархша 15000 сомон гуфтеса. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занем бо муомила дора. састани мошинча хуба ягон дар надора. краска талабам неста. мотор ходовой 4 балонш навай. задагӣ пусидагӣ надорад. чашкошам варид каягӣ неста. кондитсионер кор мекунад. 4 дар электропакет. 5 моҳи дига ҳуҷҷати солона дорад. 6 моҳи дига танировка. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шудем. дӯстони азиз, мошини навбатии мо Daiwon Xe солаш 1995 мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе. нархша 26000 сомон гуфтеса. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занем бо муомила дора. састани мошин хуба ягон дар надора. мотор ходовой 4 балонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. чашкошам варид каягӣ неста. кондитсионер кор мекунад. соҳиби мошин дар боло қайд каягие ки мошин 100% ягон дар надора. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занем бо муомила дора. хуб дӯстони азиз, боз баҳри шумо як мошини советский ВАЗ-2115 солаш 2004 мотор 1.6 сӯзишвориш бензин, умуман газайдагӣ неста. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 23000 сомон гуфтеса. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занем бо муомила дора. састани мошин хуба ягон дар надора. мотор ходовой 4 балонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. чашкошам варид каягӣ неста. кондитсионер кор мекунад. соҳиби мошин дар боло қайд каягие ки мошин 100% ягон дар надора. дастрош нафурӯхта мешавад. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шудем. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes Benz E-Class солаш 2001 мотор 2 сӯзишвориш бензин ва газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе. нархша 55000 сомон гуфтеса. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занем бо муомила дора. састани мошин хуба ягон дар надора. мотор ходовой 4 балонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. кондитсионер кор мекунад. 4 дар электропакет. соҳиби мошин дар боло қайд каягие ки мошин 100% ягон дар надора. краска талабам неста. 7 моҳи дига ҳуҷҷати солона дора. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шудем. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra G солаш 1999 мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 44000 сомон гуфтеса. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занем бо муомила дора. састани мошин хуба ягон дар надора. мотор ходовой 4 балонш навай. задагӣ пусидагӣ надорад. чашкошам варид каягӣ неста. краска талабам неста. салон латтагӣ. кондитсионер кор мекунад. 4 дар ручной. соҳиби мошин дар боло қайд каягие ки мошин 100% ягон дар надора. дастрош нафурӯхта мешавад. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шудем. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо Opel Vectra B дар кузуфи универсал солаш 1999 мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Истаравшан, яъне дар вилояти Суғд. нархша 55000 сомон гуфтеса. марҳамат касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран аста занг занем бо муомила дора. састани мошинча хуба ягон дар надора. мотор ходовой 4 балонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. чашкошам варид каягӣ неста. кондитсионер кор мекунад. 4 дар электропакет.
салон ва тагӣ соҳиби мошин дар боло қайд кард агар ки мошин 100% ягон дар надорад аз срочна фурӯхта намешавад. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар боло экран аст, занг занем бо муомила дорад.